20 августи соли 2021 асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар ноҳияи Шоҳмансури пойтахт муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанберо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. баъд аз бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо шароитҳои фароҳамгардида дар муассисаи нави таълимӣ аз наздик шинос шуданд. мавриди зикр аст ки таълимгоҳи замонавӣ дар асоси дастуру супоришҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар доираи тадбирҳои созандагӣ ба истиқболи сазовори ҷашни бошукӯҳи миллӣ 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва иқдомҳои бунёдкоронаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе сохта ба истифода дода шуд. тибқи лоиҳа литсеи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе барои 1440 нафар хонанда дар ду баст аз тарафи соҳибкори ватанӣ Абдураззоқ Саидов, муассиси ҷамъияти саҳомии кушодаи Авитсена бунёд шуда аз 4 бинои ба ҳам пайвасти 4 ошёна иборат аст. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз аз солҳои аввали истиқлолияти давлатӣ ба соҳибкорону ғамхориҳои хоса менамоянд. маҳз дастгириҳо ва талошҳои беандозаи пешвои муаззами миллат буд, ки дар давраи истиқлолияти давлатӣ соҳибкорӣ рушди беандоза намуд. ба ҳамагон хуб маълум аст, ки дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои мамлакат симои пойтахти азизамон куллан дигар шудааст. таваҷҷӯҳи пайвастаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастгириҳои рӯзафзуни раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ моҳи соҳибкоронро рӯҳбаланд месозад. барои сазовор ҷашн гирифтани 30-солагии истиқлолияти ҷумҳуриямон иқдом гирифтаем, ки ҳамчун тӯҳфа як муассисаи давлатии омӯзишӣ дар шаҳри Душанбе бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ бо синфхонаҳои барҳаво барои хонандагони болаёқатро ба истифода диҳем. минбаъд низ мо соҳибкорон дар фазои сулҳу суботи комил ва таваҷҷӯҳи пайвастаи роҳбарияти олии мамлакат ва раиси шаҳри Душанбе кору фаъолият намуда ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии азизамонро бо дастовардҳои шоёни меҳнатӣ пешвоз гирем. муассисаи нави таълимӣ дорои 37 синфхонаи барҳаво аз ҷумла кабинетҳои фаннии химия, физика, биология, астрономия, геометрия, табиатшиносӣ, математика, ҷуғрофия, синфхонаҳои компютерӣ, омодагии дифои ҳарбӣ, мусиқӣ ва хореографӣ, ҳуҷраҳои корӣ барои омӯзгорон ва дигар иншооти ёрирасон мебошад. ҳамчунин дар литсей ҳуҷраҳои озмоишгоҳ мавҷуд аст ва барои дар амал гузарондани таҷрибаҳои гуногун асбобу айёниятҳои дарсӣ насб гардидааст. бо дар назардошти омӯзиши вазъи равонӣ ва ҳифзи саломатии хонандагону омӯзгорон дар муассиса ҳуҷраҳои алоҳидаи равоншиносӣ ва тиббӣ сохта шуданд, ки бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурии кӯмаки аввалияи тиббӣ муҷаҳҳаз мебошанд. зимни шиносоӣ ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар муассисаи таълимии нав ба ҳунаромӯзии хонандагон низ таваҷҷӯҳи хоса равона шуда синфхонаҳои барҳавову алоҳидаи таълимии меҳнат барои писарон ва духтарон, ки бо дастгоҳу таҷҳизоти зарурӣ таъмин аст, таъсис дода шудааст. дар синфхонаҳои мазкур хонандагон дуредгарӣ, кандакорӣ, духтани сару либос ва тарзи омода намудани ҳар гуна таомро меомӯзанд. инчунин дар муассисаи навбунёд маҳфили шоҳмотбозӣ амал мекунад, ки аз машғулиятҳои дӯстдоштаи зеҳнӣ барои хонандагон аст. барои дӯстдорону алоқамандони санъати тасвирӣ синфхонаи алоҳидаи дарсӣ, ки дар он нозукиҳои расомӣ омӯзонда мешавад, ташкил гардидааст. ҷиҳати аз бар намудани технологияи муосир синфхонаи технологияи иттилоотӣ бо дастгоҳҳои корӣ таъмин мебошад. дар умум дар литсеи мазкур муосиртарин шароит барои илмомӯзӣ аз ҷумла видеопроектор бо тахтаҳои электронӣ мавҷуд буда раванди таълим ба меъёрҳои байналмилалӣ мутобиқ карда шудааст. тибқи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз тарафи ширкати мо тасмим гирифтем, ки як муассисаи замонавӣ барои насли оянда сохта ба истифода диҳем. ва чунине ки мебинед, ин лоиҳаи муассисаи мазкур назар ба дигар муассисаҳое ки ҳастанд куллан фарқ мекунад. ман миннатдории беназири худро ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баён намуданам, ки он пешниҳоде ки аз тарафи мо шуд бо
гармӣ қабул гардид. Бо хушнудӣ гуфта метавонам ки ин бинои мазкур як тӯҳфаи сазоворе мешавад баҳри ҷашни 30-солагии истиқлолияти ҷумҳурии азизамон. ва ман бори дигар ба пешвои муаззами миллат, ба раиси шаҳри Душанбе миннатдории беназири худро баён намудам барои он фазои хуби соҳибкорие ки барои мо соҳибкорон муҳайё шудааст. ҷавобан ба ин ғамхорие ки аз тарафи роҳбари давлат ба мо соҳибкорони ватанӣ карда мешавад, тамоми он қувваю ҳунаре ки дорем баҳри ободии шаҳри азизамон, ватан ва миллати худамон равона менамоем. бо мақсади баргузор намудани ҷамъомаду чорабиниҳои гуногуни фарҳангию оммавӣ маҷлисгоҳи боҳашамат бо 340 ҷойи нишаст сохта шудааст. толори барҳавои варзишии литсей барои бозиҳои волейбол ва баскетбол пешбинӣ гардида, ошхонаи замонавӣ дорои 200 ҷой мебошад. дар китобхонаи муассиса 5000 нусха адабиёти таълимию бадеӣ мавҷуд аст ки хонандагон имкон доранд аз ин ганҷинаи бебаҳо бо самар истифода намуда дониши худро сайқал диҳанд. барои таъмини шароити созгори мутолиаи китоб, толори барҳавои хониш бо 100 ҷойи нишаст ва китобхонаи электронӣ бо 15 компютери ба интернет пайваст мавҷуд аст. қобили таъкид аст ки дар муассисаи нави таълимӣ дар асоси қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи масъулияти падару модар дар таълиму тарбияи фарзанд ҳамкории зич бо оила низ ба роҳ монда шудааст. муассисаи давлати таълими лисей рақами 4 барои хонандагони болақути шаҳри Душанбе бо стандартҳои муосири меъморӣ бунёд гардидааст. муассиса барои 720 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ гардид. дар таълимгоҳ муосиртарин шароит барои хонандагон фароҳам оварда шудааст. миннатдорӣ аҳли коллективро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мерасонам ва дар партави сиёсати хиратмандонаи маорифпарварони пешвои миллат мо омӯзгорон ва хонандагон баҳри боз ҳам баланд бардоштани савияи дониши хонандагон кӯшиш намуда бар он харҷ метавонем дар оянда насли наврасро дар зери шиори тарбияи шаҳрванди шоистаи замон тарбия намоем. аснои шиносоии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ ва тарҳи бинои муассиса баҳои баланд дода, иқдоми созандаи соҳибкори ватаниро намунаи ибрату шоистаи таҳсин арзёбӣ карданд. бо дар назардошти эълон шудани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди илмҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф, дар муассисаи давлатии таълимии литсеи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе равияи таълим бештар ба омӯзиши илмҳои табиӣ ва риёзӣ ба роҳ монда шудааст ки ин усули муосири илмомӯзӣ барои сайқал додани тафаккури техникии хонандагон мусоидат мекунад. албатта ин иншоот ин муассисаи таълимӣ бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва ба хотири 20-солагии омӯзиши фанҳои табиӣ риёзӣ ба фаъолият шурӯъ намудааст ва мо ҷомеаи омӯзгорӣ, ман кормандони муассисаи таълимӣ кӯшиш ба харҷ медиҳем ки дар ҷавоб ба ин ғамхориҳои пешвои миллат дар тарбияи насли наврас, дар тарбияи ояндаи Тоҷикистони азиз як саҳми арзандае гузошта бошем. дар саҳни муассисаи таълимӣ барои тарғиби тарзи ҳаёти солим майдончаи муосири варзишӣ сохта шудааст ки дар он хонандагон ҳар гуна машғулиятҳои варзишӣ мегузаронанд. ба иттилои масъулон, дар литсеи рақами 4 барои хонандагони болаёқати шаҳри Душанбе барои таълиму тарбияи хонандагон 50 нафар омӯзгори соҳибтахассус кору фаъолият менамоянд. ёдовар мешавем ки барои боз ҳам беҳтар намудани шароити таҳсил ва фароҳам овардани имкониятҳои замонавии таълим дар партави сиёсати инсонпарварона ва илмдӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе дар ҳудуди пойтахти мамлакат аз соли 2017 то соли 2020 сохтмону навсозии 24 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 15466 нафар хонанда дар як баст ба анҷом расида мавриди истифода қарор гирифтанд. дар соли 2021 бошад ба истиқболи сазовори 30-солагии истиқлоли давлатӣ 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ барои 6380 хонанда дар як баст дар шаҳри Душанбе сохта шуданд.
тибқи нақша корҳои сохтмонию бунёдӣ дар 15 муассисаи дигари таълимӣ ки барои 14414 нафар хонанда дар як баст пешбинӣ шуданд, бо дар назардошти талаботи замон идома доранд. бунёди муассисаҳои наву замонавии таълимӣ таи солҳои охир дар ҳудуди шаҳри Душанбе бесобиқа буда, мақсад аз сохтани чунин таълимгоҳҳои муосир фароҳамсозии шароити арзанда барои таълиму тарбияи насли оянда аст. боиси ифтихор аст ки дар арафаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалии Раҳмон, мо соҳиби чунин як муассисаи таълимии замонавӣ гаштем. мо ваъда медиҳем ки дар чунин муассисаи таълимии давлатӣ ки тамоми шароитҳоро дорост, ба хонандагон дониши мукаммал дода фарзандони содиқ ба ватанро тарбия намоем. тибқи нақшаи тақвимӣ мо омӯзгорони фанни таълим меҳнат барои духтарон тасмим гирифтаем ки баҳри баланд бардоштани донишу ҷаҳонбинӣ ва барои эҳё намудани ҳунарҳои мардумӣ ба хонандагонамон дар рафти дарс якчанд ҳунарҳои миллиро омӯзонем. аз қабили инҳо пухтани хӯрокҳои миллӣ, гулдузию зардузӣ, наққошӣ ва тарроҳӣ. ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалии Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ барои сохта ба истифода додани чунин бинои замонавӣ миннатдории худро мерасонем ва рисолати мо омӯзгорон дар он аст ки сифати таҳсилотро баланд бардошта хонандагони болои қадро тарбия намоем. ҳадаф аз бунёд ва дар арафаи соли нави таҳсил ба истифода супоридани боз як муассисаи нави таълимӣ дар шаҳри Душанбе, ин идомаи мантиқии сиёсати маорифпарваронаи роҳбарияти ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои рушди соҳаи маориф ва ба ин восита беҳтар намудани сатҳу сифати таҳсилот, ҷорӣ кардани усулҳои нави таълим ва тарбияи хонандагони болаёқат дар рӯҳияи илмдӯстӣ мебошад. саҳн ва атрофи иншоот сабзкорӣ шуда бо гулу буттаҳои мавсимии ороишӣ зиннат ёфтааст.